салом дӯстон, чанд рӯз аз пай кору бори зиндагӣ видео кардан натавонистем ва дар ин рӯзҳо чанд трансфер расмиам шуданд. Ҳамин шаб маълум гардид ки Мемфис Депай ба дастаи Атлетико мегузарад. Дар ин бора Фабрицио Романо хабар дод. Тибқи иттилои ӯ, арзиши трансфер 3 миллионро ташкил медиҳад. Ин бозингар барои Барса баъди рафтани падари маънавиаш Роналд Куман нодаркор шуда буд ва худи ӯ ҳам ба ин гунаҳгор аст. Вақтҳои охир ҳатто дар машғулиятҳо ҳозир намешуд. Барселона ба ҳар ҳол аз фурӯши Депай камтар маблағ кор кард ва ҳатто гап аст ки метавонад бар ивази ӯ я аз Атлетико як бозингар гирад. Сухан дар бораи Яни Караско меравад. Аз ҳамон бозингари техникӣ дар ҳайати дастаи шаҳри Мадрид. Табиист ки ӯро индиесҳо аз даст дода намехоҳанд. Бо ин хабари расмӣ ба видеои имрӯза оғоз мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Якикс мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Эл Арабико, ягон бор чунин бозиро шунидаед? Метавонед аз имрӯз рақобати Месси ва Роналдоро ҳамин тавр ном баред. Тавре медонем имрӯз яъне 19 январи соли 2023 дастаи ПСЖ бозии рафиқона бо омехтаи ҳайатҳои клубҳои машҳуртарини Арабистони Саудӣ Ал-Ҳилол ва Ал-Наср бозӣ хоҳад кард. Барои мо мухлисони футбол фарқ нест ки Месси ва Роналдо дар куҷо бозӣ мекунанд. Хоҳ дар бозии рафиқона, хоҳ дар бозии душманона, хоҳ дар пеши хона, хоҳ дар заминҳои бобогӣ. Мо аз тамошои бозии онҳо ҳаловат мебарем. Ин рақобат аз нуқтаи назари молиявӣ метавонад ба ҳардуи даста фоидаи калон орад, чун телевизионҳои гуногун ва ширкатҳои бузург хоҳиши харид кардан ва нишон додани ин бозиро доштанд ва доранд. Ба ПСЖ фоида бештар мерасад. Онҳо 10 миллиони дигар аз ин рақобат ба даст хоҳанд овард. роҳбарияти ПСЖ тасмим гирифтааст ки ин маблағро ба хазинаи даромадҳои клуб ворид кунад. 10 миллион дар ПСЖ як абедпули Мбаппе мешавад, вале ба ҳар сурат аз ин дидори рафиқона фоидаи молиявӣ хоҳад буд. Чанде боз Роналдо дар Арабистони Саудӣ қарор дорад. Ӯ дар тамринҳои дастаи Ал-Наср аллакай формаи хуби худро ба ҳамдастагонаш нишон дод, аммо тамринҳо дигару бозӣ дар майдон буда куллан дигар. Роналдо шояд ба ин рақобат бо мотиватсияи олитарин ояд. Бозингари португалӣ медонад ки таваҷҷӯҳ ба ин дидор хеле зиёд аст. Агар ӯ дар ин дидор бозии беҳтарин нишон диҳад ва натиҷаҳои инфиродии ӯ хуб бошанд, мухлисони шахсияш дили худро таскин хоҳанд дод. Вақтҳои охир ҳолаташон хеле безеб аст. Роналдо метавонад тарафдорони сершумори худро дар сартосари олам шоду масрур кунад. суол ҳамин ки Месси, Неймар ва Мбаппе дар ин бозӣ хоҳанд буд ва ё ки не. Гуфта мешавад ки ҷониби Арабистони Саудӣ барои баргузор кардани ин бозӣ маблағи калон сарф кардааст. Ин маблағ на ба хотири тамошои Ренато Санчес ва Витиня харҷ нашудааст. мақсади асосии ташкил кардани ин бозӣ оммавӣ кардани футбол дар Арабистони Саудӣ аст ва яке аз талаботҳояшон будани ситораҳои асосии дастаи шаҳри Париж мебошад. агарчи дар ин бора рӯшод ҳам сухан наравад. хулас, моро бозии таърихӣ интизор аст. шояд мо рақси охирини ин ду легендаро дар як саҳнаи футболӣ бинем. Ян Зомер акнун футболбози дастаи Бавария шуд. Собиқ дарвозабони клуби Боруссия Мюнхенгладбах минбаъд шарафи мюнхениҳоро ҳимоя мекунад. Барои гузариши дарвозабони асосии мунтахаби Швейтсария Бавария ба гладбахиҳо 8 миллион евро дод ва ҳамчунин бонусҳоам ба назар гирифта шуданд. Тибқи баъзе маълумотҳо бонусҳои ин гузариш 1,5 миллион евроро ташкил медиҳанд. Зомер бо мюнхениҳо ҳадиаққал то тобистони соли 2025 шартнома имзо мекунад. Бояд донист ки ин дарвозабон дар баробари сейфҳои олияш бо пой хеле хуб бозӣ мекунад. ӯ ҳамеша кӯшиш мекунад то пасҳои дақиқ ба ҳамдастагонаш равон кунад. ин маҳорати ӯ ҳамеша аз тарафи мутахассисони соҳа баҳои баланд гирифт. бояд донист ки дарвозабони асосии мюнхениҳо Мануэл Нойер пояш шикаст ва ӯ то охири мавсим ба Бавария кӯмак карда наметавонад. Бавария чанд вақт боз дар ҷустуҷӯи як дарвозабоне буд ки бояд мавқеи Нойерро мегирифт. дар ниҳоят онҳо Зомерро интихоб карданд. аҷиб ин аст ки пас аз рафтани Ян Зомер ба Бавария акнун мюнхениҳо бар Боруссия Мюнхенгладбах дастболо шуда метавонанд, чун солҳои охир мо аз гладбахиҳо ҳамеша Баварияро дарси адаб медиҳанд ва пайваста дар мусобиқаҳои гуногун бар мюнхениҳо дастболо мешаванд. ин трансферро метавон ҳар хел қабул кард. баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки пас аз сиҳату саломат шудани Мануэл Нойер ӯ боз мавқеи худро мегирад ва Зомер бошад дар ҳайати захиравӣ мемонад. қисми дигар бовар доранд ки осеби ҷиддии Нойер ва сину соли ӯ дигар имконият намедиҳад ки ин дарвозабон ба формаи қаблии худ баргардад. ба дарвозабони эҳтиётии Бавария Улрих ҳеҷ кас аҳамият намедиҳад. ӯ гӯё дар даста нест. ҳатто дар набудани дарвозабони асосӣ Улрих имконият пайдо намекунад.
ҳаким зиеш дар фикри тағйир додани дастааш аст. Ин метавонад дастаи Ньюкасли Англия шавад. Клуби номбурда дар ҳамин равзанаи хариду фурӯш ният кардааст ки чанд ситораи намёнро ба ҳайат ҷалб кунад. Гап сари ситораҳои дурахшонтарин не, балки ситорае ки ҷилӯяшон андаки пасттар аст меравад. Футболбози марокашӣ баъд аз баромади хуб дар ҷоми ҷаҳон боварӣ ҳосил кард ки айб дар ӯ нест, балки дар системаи нодурусти Челси ва истифодаи нодурусти ӯ аз ҷониби сармураббиёни дастаи шаҳри Лондон мебошад. ҳаким дар ҷоми ҷаҳон воқеан дурахшу ҷилӯи олӣ дошт. агар ҳама хатти дифои мунтахаби марокашро таърифу тавсиф намоянд, чеҳраи намоёнтарин дар хатти ҳамла маҳз ҳамин бозингар гардид. ҳамаи эҷодкориҳо дар хатти ҳамла бар зиммаи Зиеш вогузошта шуда буд ва ӯ ҳам аз уҳдаи кор бо сарбаландӣ баромад. Зиеш бо дастаи Челси то соли 2025 қарордоди ҳамкорӣ дорад. дар чанд равзанаи трансферӣ Милан кӯшиш кард то Зиешро бигирад, вале ҷонибҳо сари масъалаи нархи футболбоз ба мувофиқа нарасиданд. Ньюкасл аз ин нуқтаи назар метавонад иштиёи Челсиро қонеъ гардонад. дар мавсими ҷорӣ футболбози 29 сола дар ҳайати Челси танҳо дар 9 бозӣ иштирок кард ва 1 ассист ба номаш дорад. Муҳаммад Салоҳро қапиданд. Бо чӣ қапиданд шумо мепурсед? Бо чӣ не, бо кӣ? Бозингари мисрӣ дар як тарабхона бо президенти дастаи ПСЖ Насир Ал-Хилайфӣ нишаста мавзӯъҳои муҳимро баҳс мекарданд. сухан дар бораи трансфери Салоҳ ба дастаи ПСЖ нарафтааст. онҷо мағзи масъала ва моҷарои асосӣ фаротар аз ин буд. босои ПСЖ ба Ливерпул чашм духтанд. онҳо мехоҳанд Ливерпулро харанд. тавре шумо медонед, Ливерпулро мулкдоронаш ба фурӯш мондаанд. Насир Ал-Хилайфӣ аз Салоҳ тавсияҳо пурсидааст ва дар бораи структураи дохилии даста суолҳои зиёд додааст. баъзеҳо ба ин хабарҳо бовар надоранд. онҳо ақида доранд ки босои ПСЖ Ливерпулро хариданӣ нестанд. гап танҳо сари он ки Насир Ал-Хилайфӣ мухлиси Муҳаммад Салоҳ мебошад. имсол ӯ аз сегонаи хатти ҳамлаи ПСЖ розӣ аст ва соли оянда Салоҳ метавонад дар кор шавад. ин дар ҳоле рух медиҳад ки агар яке аз сегонаи Месси, Неймар ва Мбаппе тарки Париж кунанд. айни ҳол дар бораи ба фурӯш мондани Неймар дар фасли хариду фурӯши тобистона гапу чап бисёр аст. шояд президенти ПСЖ Неймарро аз пойтахт бароварда ба ҷояш Муҳаммад Салоҳро вориди ПСЖ гардонад. ба ҳамин тамом вори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.